мансабдорони қазоқистон мегӯянд, ки дар ҷараёни амалиёти амниятӣ наздик ба 6000 нафарро боздошт намуданд. сар аз оғози соли нави 2022 қазоқистон бо бузургтарин эътирозҳо дар тӯли 30 соли соҳибистиқлолии ин кишвар мувоҷеҳ шуд. рӯзи якшанбеи 9 январ вазорати умури дохилии қазоқистон гуфт, то кунун камаш 5969 нафар боздошт шудааст. аз ин байн 133 нафар бо ҷиноятҳои ҷиддӣ муттаҳам мешаванд. сомонаи власт.kz гузориш медиҳад, ки аз замони шурӯи бархурдҳо дар таърихи 5 январ камаш 164 кас кушта шудааст. ҳамин манбаъ меафзояд, камаш 103 нафар дар бузургтарин шаҳри қазоқистон алмаато ба ҳалокат расид. муассисаи қазоқ телеком таъмини интернет ба ин кишварро мутаваққиф намуд. аз ин рӯ тасдиқ ва ё радди ахбори расмӣ аз тарафи манбаъҳои мустақил душвор шудааст. охири ҳафтаи гузашта расонаҳои қазоқистон иттилоъ доданд, ки аввалин президенти ин кишвар Нурсултон Назарбоев аз мақоми раиси шӯрои амният барканор шуд. Назарбоев аз 28 декабр ба ин тараф дар мазҳари он пайдо нашудааст. вале сухангӯи ӯ дар шабакаи Твиттер навиштааст, ки Назарбоев дар Қазоқистон аст ва мардумро ба пуштибонӣ аз президенти кишвар Қосимҷомарт Тоқаев ташвиқ мекунад. 8 январ раиси Кумитаи амнияти миллии Қазоқистон Карим Масимов, ки аз муттафиқони дерини Назарбоев ба шумор меравад, бо иттиҳоми хиёнат ба ватан боздошт шуд. рӯзҳои ахир дар саросари Қазоқистон вазъ ба ваҷҳи умум ором мешавад, вале тибқи гузориши расонаҳои маҳаллӣ ҳанӯз ҳам эътирозҳои пароканда дар Алмаато ва шаҳрҳои ғарбии Ҷанаозен ва Оқтау ҷой доштааст.